ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Ба диққати модарону бонувони тоҷик мерасонем ки Libos TV номнависиро ба компанияи Fabelink оғоз намуд. хоҳишмандоне ки мехоҳанд номнавис шаванд, бо ин рақамҳои WhatsApp галасавой ё сообщение нависанд. мо аз байни шумо 5 нафарро интихоб мекунем ва то ба фоидаҳои калон бурда мерасонем. Регистратсия ва омӯзиш бепул, тӯҳфа ҳам аз тарафи компания ва ҳам аз тарафи Libos TV тақдим карда мешавад. лутфан хоҳиш менамоем ки одамоне занг зананд ки дар ҳақиқат мехоҳанд зиндагиашонро тағйир диҳанд ва соҳиби маблағҳои калон гарданд. касе ки бо мо ҳамкорӣ мекунад, боз як бор дигар такрор мекунам, фаъолияташонро бепул реклама мекунем. хулоса модарону бонувони ҷиддӣ дар WhatsApp нависанд. бонувони командаи мо ба шумо ҳатман ҷавоб медиҳанд. нами ҷое ки шумо гап задед барои кастуму буркой, нами арзонтаринаш ҳами Тоҷикистон дай. Ино ҷами дабора меози гап мезанам. Ин ё синфи чанд анака, размери чанд дай? То синфи 6 мешава. А як то синфи 6 мешава, ина марамад нархш чанд дай? 190 сум. Истеҳсоли киҷой? Узбекистон. Узбекистон тозаша, пад намета? Стилда не. Пад намета. Ина пад намета, ай магазин, магазин турецкий стил, ина пиштакош, ина айчиш бone хел дора. Айна арзонтар ман. Чанд дай? Нархш габза? Ино шака 160. Я сашаси нархи оптумай? Оптовиша. А дона амети агар ина бисёр мо рои кунем барои подписчикои хумонда. Ина дона ҳам мешава барои подписчикои мо. А ина иш чанд дай? Ке то синфи чанд гуфти нози? Ино синфи як то синфи 6. Ай синфи як то синфи 6. А ина иш чи? Я мамо, ҳами хела. То киҷора апа ака, то киҷора ҳам хел мирам. Ино шака ҷон 160 сом, 190 сом. Аҳа. Ина хел ёя масла. Биё нишон ке, биё. Ино. Аҳа. Ая синфи чанда мешава? Ино ака ино шами қасифи. Як то синфи 6. Ай синфи як то синфи 6 мешава. Ям турецкий стил дастай. Истеҳсоли Узбекистон. Турецкий стил, ина пӯшт чабинем ки чӣ хел кадаге пӯшташ. Қои дави чанд гуфтӣ нархша? 230 сум оптои сена. Хай касе ки айноми канали мо гап мезана, Libos TV. О, бо нархи ҳами оптои метавона ки беташмуда. Ё кастуму бурук тройка ҳам и киртошу нархичон нестай. Бифаҳмем ки кирто хати галстук барои реклама. Ин ҳами тройкаи тоқа 220 сомон, си? 230 сомон. Агар дар бораи магазин пурсед, и магазин адрес куҷо дорад барои чон биям бихарам? Барои ман акали. Ина рӯ барои ина ай тараф ошхонаи Ардашер настаги толори мебел. Ина бибинен рӯ барош ай тарафира. Ина миёин раҳра исм мегзарен. Хаҷарка. Номи магазинтон чи ай? Магазин ном надора. Хай ма ҷоша ина гап задам рӯ баро ҳамиҷа дафам айми дур ки биён ҳама ҳам хел диққатора чи ай? шумо то синфи чанда дорен? 11 синфо 11 дам аст. То синфи 6? Аҷа то синфи 6 метавонед ки ҳамҷа биёин харидорӣ кинед. бо айноми канали Libos TV ки гап задед, шумо да нархи оптои метавонед. Мисол як дона ҳам харидем, нархи оптом гирифта рафта метавонед. ина боқӣ сарбаланд обод бошед. касе ки дар канал подписатсия кардаги нест, марамат подписатсия кунад. ин магазин қарор дора ай тарафи Тило бозор. ай у тараф бигирем 8. ай у тараф чандам дарвоза ака? у дарвоза чанда? ина у дарвоза ё 6 ё 7. ба фикрам 6 дарвоза ам хел. рӯ барош ай тарафира. ина ҳама ҳами чизои арзон ки шумо гуфтем барои то синфи 6. ай синфи 1 сар мешава. ай синфи 1 то синфи 6 шумо метавонед ҳамҷа биёед харидорӣ кунед. боқӣ сарбаланд обод бошед. худоҳофиз.